ака? наход ки акаи ман дар ҳамин аҳвол бошад. худоё, ман чӣ саҳнаро мебинам? бовариам намеояд. ин номумкин аст. ассалому алайкум акаҷон. шумо чаро ба ин аҳвол афтодид ака? ака, ту бо худат чӣ кор кардӣ? ин чӣ аҳвол аст? тӯли 5 сол аст ки ба хона наомадӣ. ақаллан дар ин қадар сол як бор падару модарамон ба ёдат назад? падару модарамон бемор шудааст. ҳар гоҳе ки дар сари дастархон мешинем, модарам гирья карда мегӯяд ки фарзанди ман дар куҷо аст, чӣ мехӯрад, чӣ мепӯшад, вале ту дар ин ҷо май нӯшида гаштӣ. магар ҳамин аст ҷавонмардият? медонӣ чӣ? фарзандат аллакай, духтарчаат ба мактаб меравад. ӯ ҳар рӯз ба ман савол медиҳад ки амакҷон, падари ман кай аз Москав бармегардад? ба худо ҷигарам месӯзад. чӣ гуфтанамро намедонам. падарони дугонаҳояш баргаштанд ва ӯ ҳам савол медиҳад ки кай бармегардад, кай бармегардад. ва ба ӯ дурӯғ мегӯем. фардо бармегардад, пас фардо бармегардад. ака, илтимос мекунам, илтиҷо мекунам, биё ба хона баргардем. мебинам ки суханҳоям барояд арзиш надорад. ман умедвор будам ки туро ба назди падару модар бармегардонам. паноҳат ба худо. додарҷо, намехоҳӣ ки акат ба хона баргардад? ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони ғарибам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба назди падару модару фарзандони худ баргардед, чунки ҳамаи онҳо бо чашми чор интизори шумоянд. худоё сағу саломат кулли мардуми ғариб ба назди падару модару фарзандонаш баргардад. дар паноҳи худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бо мо буданро фаромӯш накунед ва дар канали мо обуна шавиду аз наварҳои мо бохабар бошед.